دوستان من سلام با شما هستم. من محمد شریپов و موضوع امروز درباره کنفلیکت خبیب نورمагомедов و تیماتی. угрожать میکنن که فلان میکنن. هر یک حیوان برای سخنهای خودش جواب میگه. Если поговорить хочешь, Хабиб, что? Давай со мной. ягон кас мара дар ватани худам нишон дода наметавонад ки ма дар ки ҷо консерт гузаронам, а дар ки ҷо нагузаронам. На дар дасти ким кадом ПНТУШАРРаҳо. Бародаро компания ки ма ба шумо тавсия метиҳам, шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба границаи Қазоқистон бурда меорам ва ма бодо агар бародаро ягон мушкилот оиди регистратсия аст, патент аст ва дигараш дошта бошен, ба ин бародаро муроҷиат мекунед, ҳатман ба шумо кӯмак мерасонанд. Ба хоҳиши шумо ин бародаро метавонанд ки биёянд шуморо аз хонатон ва ё ин ки аз станцияи метрои шумо гирифта барантон. Ва агар 500 рубли скидка хоҳед, ай номи канали SMsharipov салом расонед. Яъне ки касе ки мухлиси Хабиб ё ки Тимати медонад ки дар интернет чӣ гап рафтааст дар бораи ҳар ями одамо ва пеш аз мавзӯъ раста кардан бародаро мегӯм ки биё якдигаримон ҳурмат мекунем, мо шуморо шумо мораш бо тамошобинои якдигартона дар комментария гапҳои мисли мо дар чӣ дар кораи Хабиб, мо дар чӣ дар кораи Тимати, мо дар чӣ дар кораи дигараш ҳам хеле гапҳо нанависем, дашном нанависем, барое ки шумо дар кор нест, дигар бародаратона дар кора. Видео фақат дар ҳам мухлисои ҳаме одамо дахил дорад. Мухлис набоши, бародар видеоро бикаш, бигзар, бо ба наздикӣ бо дигар намуд видео мешавад, дар дигар мавзӯъ уро тамошо кун. Раҳмат барои фаҳмиштон. мегзарем ба мақсади асосии видео, яъне ки чӣ гап рафтааст дар конфликти асосишон. Дар Доғистон як консерта админид мекунанд, бо ба наздикӣ бояд як консерт дига группаи Black Star мегзашт дар Доғистон. Ишам админид карданд, дар оҷа бояд Игор Крид қатъи MC Don иштирок мекарданд ва консерта админид мекунанд ва дар боло Игор Крида угрожат мекунанд ки фалон мекунем. Хай фаҳмидем нус шахи мисол чӣ гуфтани будам. Реална бародаро инам ки угрожатш мекунанд. Консерта админид мекунанд ҳами сарояндаҳо худшон ва дар Игор Крид менависад ки хай маъзарат мехоҳам, ай ҳамаи тамошобино узр мехоҳам, ам хай коршид, мо намехостем ки ҳаёти тамошобинора рисковат кунем, барои ҳами мисол ягон кори бад нашава гуфтам, мо консерта админид кардем. Хабиб Нурмагомедов менависад ки талафоти на он қадар калон, яъне ки хай чӣ, хай админид чӣ. Ва дари Ответи Хабиб Нурмагомедов Тимати, яъне ки сардори ҳами группаи Black Star мехеза видео обращение мекунад ба Хабиб Нурмагомедов. Бародаро, ози ма суди обращение Тиматира мегумтон чӣ гапа, агар бихоҳем ки целиком тамошо кунед ҳами обращение Тиматира да Хабиб Нурмагомедов, обращение дароза бародарот, ҳами обращение целиком да дим канали ма ҳастай ба номи SM Sport, ссылкаш дар описание ҳастай ва дар подсказка. И канал бародаро тоза канали варзиши, яъне ки чӣ гап хабар оиди ба варзиш, оид ба спортсмено ҳастай, да ҳами канал шумо метавонед бигирен. Канали навай ҳатман бидурен, касе ки мухлиси варзиш ба шумо ҳатман маъқул мешавад. Тимати да Хабиб Нурмагомедов мега ки хай да ту мега маъқул нест сурудои мо, ин маъноеро надорад ки ту айтани ҳама метавонӣ ҷавоб бидӣ. Да ту маъқул нест, тамошо накун. Мисол да дигаро маъқул. Мо мухлис дорем дар Доғистон ки моро тамошо мекунад, мисол байдои моро не толка тамошо мекунад, балки дӯст медорад. Байдои мо мисол ягон байди нестай ки одама ба ягон кори бад даъват кунад, ба ягон чӣ даъват кунад. Бале мега хай мисол байдои ишқие, не ки ягон байди нестай ки як каса ба як кас ҷанг бидозад, як каса ба ягон кори ганда даъват. Ва пеш Хабиб Нурмагомедов успед накарда ки даи Ответи Тимати ҷавоб бида. Аллакай ответо айтани Хабиб Нурмагомедов дар Тимати миояд. Соответственно, жду от тебя какого-то ответа, или если будет желание звонка, я на связи 24/7. Категорически, Варь, против концертов мы. Отвечаю, вот против тебя лично, против твоего концерта я лично газую. Да, в Дагестане не будет больше Тимати концерта. Да, так что, если поговорить хочешь, Хабиб, что? Давай со мной. Мне позвони, я готов тебя встретить, пообщаться с тобой. В Москве. Да, вот пару серий тоже для тебя сделал специально. ва ҳатто Тиматира як ба як даъват мекунад бародаро. Хай ба фикри шумо Тимати метавонад ки ответ бида ки бале ма мебурам як ба як ҳад шумо мезанем ё не, фикртон дар комментария нависем. Ба фикри ма ки наметавонад, албатта ки наметавонад, ӯ боецам. Тимати як сароянда, як реперист. Ва бародаро баъди хабар Хабиб Нурмагомедов худшам мехеза ответ мета. Хай бо худтон фикротон нависен оиди гапо. ҳар як ҳайвон барои суханҳои худаш ҷавоб мегӯяд. Ман просто ҳозир вақт надорам ки қатъи шумо сар ба сар шам ва агар даъват суханҳои ма ба касе маъқул набоша, метавонед ҷавоб натиҳед. Ман ҳеҷ каса ба ҳеҷ чиз маҷбур накардам. Не ки ба ман гуфтанд ки ман ҳақ надорам фикри худма баён кунам. Ин хандаовар аст. ҳар як чорт наметавонад ки ба ман нишон диҳад ки ман чӣ кор кунам ва чӣ кор накунам.
барои ин ма одам дорам ки мара фаҳмона ва одаме ҳаст ки ма ба гапош гӯш медиҳам. Шумо метавонед консерти гирёбани хитона ҳар рӯз гузаронед. Не ки принсипи ма ҳамиае ки чизе ки ма фикр мекунам озодона фикрма баён мекунам. Ман муроҷиати алоҳидаи худма ба мардони доғистонӣ мерасонам ки бисёр чизҳое буд ки гузашт мо ҳуиш додем ва бисёр чизҳое ҳаст ки гузашт моро баргардонда наметавонем ва не ки ояндаи имрӯзаи республикаи мо танҳо ва танҳо дар дасти худи мост, на дар дасти ким кадом ПНТУШАРРАҳо. ва дар инстаграми Тимати ҳам ҷавоб пайдо мешавад. Ягон кас мара дар ватани худам нишон дода наметавонад ки ма дар ки ҷо консерт гузаронам, а дар ки ҷо нагузаронам. Шумо дина сабаб мекунед, аз рӯи дин гирем шумо ҳам барои пул шида ҷанг накунед ва суратотона таги турсик айринг напартоед. Инчунин тоҳуш рафтана одама назанед. Инчунин аз модар ҳақорат накунед. Дар ҳолате ки худтон ин корро риоя намекунед вале дигарро насиҳат мекунед, хандоварай. Дар пеши чашми мухлисои худтон хандоварай. Барои ира фаҳмидан кифоя комментарияҳоро дар таги суратҳои худтон бихонед. Ман то охира намехостам ин суҳбата ва ҳама вақт дастаи варзишгарро ҳурмат мекардам. Вале сухан бисёр шид ва вайёро баргардонда намешавад. Кори шидаги шид. Худо ҳамаша мебинад. Муваффақият дар ҷанги оянда. Дӯсто, чӣ фикр доред дар бораи ҳамаи гап хабарро? Агар мухлис бошен, дар шумо дахл дора. Агар мухлис набошен, чӣ гап не бигзарем барем. Мисол ягон чие, касе ки мухлис аст, фикротона ҳатман дар комментария баён кунед ва нашоти канали SM Sport, касе ки мухлиси спорт аст, касе ки дӯстдори ҳама намуди спорт аст, ҳама намуди спорт бародаро дар канал меша. Ссилка аст дар описанияда, ҳатман бидроен, обунашен, видеои нав ба нав аждад кунед. Дар у канал видео тезтар мебурад, тез чеми канал. Бошен, дар паноҳи Худо, видеои нав аждад кунед.